Audio Jungle. Audio Jungle. салом алейкум дӯстони азиз, ин ҳаст барномаи ситораи футбол ва имрӯза қаҳрамони барномаи мо шинос мешавем Луиш Фиго. Луиш Фиго 4 ноябри соли 1972 дар шаҳри Лиссабони Португалия ба дунё омадааст. дар давоми фаъолияти варзишиаш дар дастаҳои гуногуни дунё бозӣ кардааст, аз он ҷумла Барселона, Реал Мадрид ва Интер. дар соли 2000 дар саҳифаи FIFA ҳамчун беҳтарин футболбоз сабт гардидааст. ҳамон соли 2000 Фиго дар таърихи FIFA рекорди ғайриоддиеро овард. ӯ аз дастаи Барселона ба маблағи 37 миллион евро ба дастаи Реал Мадрид гузашт, ки дар он солҳо бори аввал чунин нархи қиматро дастаи Реал Мадрид барои харидории ниммуҳофизатгар пардохта буд. аз дастаи Реал Мадрид ба дастаи Барселона омадани Фиго барои ӯ нохушиҳои зиёдеро овард, зеро ки мухлисони Барселона ӯро чунон дӯст медоштанд, ки ин чизро тасаввур карда наметавонистанд. он замон Фиго капитани дастаи Барселона буд ва беҳтарин бозингари Барселона ба ҳисоб мерафт. мухлисони дастаи Барселона Фигоро футболбози хоин ва бешахсият номиданд. дар аввалин бозии ӯ дар дастаи Реал Мадрид мардум ба тарафи ӯ дар майдон ҳар гуна ашёҳоро партофта Фигоро таҳқир мекарданд. ба мурури замон худи Фиго гуфт, ки сабаби аз дастаи Барселона рафтанаш ин вазъи пасти оилавӣ ва иқтисодӣ буд. Луиш Фиго иштирокчии ҷоми Аврупо дар солҳои 1996, 2000 ва 2004 ва иштирокчии ҷоми ҷаҳон дар солҳои 2002 ва 2006 аз тарафи дастаи мунтахаби Португалия буд. фаъолияти варзишиашро Фиго дар охири соли 2008 ва аввали соли 2009 хотима дод. ӯ дар давоми фаъолияти варзишиаш дар 704 бозӣ иштирок намуда 127 гол задааст. охирин бозии Фиго 31 майи соли 2009 дар бозии миёни Интер ва Атланта буд, ки дар дақиқаи 42 Фигоро бо дигар бозингар иваз карданд ва ӯро аз майдон берун карданд. Луиш Фиго майдонро то абад тарк намуд. ин буд барномаи ситораи футбол дар канали Goal TG. то барномаҳои нав дар паноҳи Аллоҳ бошед. Audio Jungle.